вақте мусофир мешавӣ дар кисаат доллар ё евро мешавад, вале баъзан меҳру лутфи тоҷикона намерасадад. нони гарму қаймоқи пагоҳи рӯзиро ёд мекунӣ. шояд хӯроки болаззат ҳам ёфт шавад, вале нафаре мисли модар меҳрубонона сари дастархон даъватат намекунад. хулас инсон меҳри ватанро, қадри ватанро дар мусофират беш аз пеш эҳсос мекардааст. новобаста аз он ки рӯзи дароз меҳнат мекунӣ, шабҳо бехобӣ мекашӣ. чеҳраи ҳар як аъзои оилаатро пеши назар меорӣ ва бо худо розу ниёз мегӯӣ. хулас ин гуфтаҳоро онҳое ки чун ман дур аз ватан ҳастанд хуб дарк мекунанд. азизон, қадри ватанро бидонем. ба мусофирон ва муҳоҷирони меҳнатӣ бошад, сабр, рӯҳу қувваи тоза ва муваффақият мехоҳам. дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед.